душанбе ба Тошканд ғайри роҳи оҳан бо тариқи хатсайрҳои автобус бояд тарки Федератсияи Россия кунанд. Ба ҳамин хотир ман ҳар чизе менависам, ман ҳақ дорам бародар. барои нест кардани ҳама намуди дардҳо ширкати шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. суроға шаҳри Москва. инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба шифофармо муроҷиат кунед. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунед ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. гусели қатори мусофирбар аз Душанбе ба Тошканд. вазири нақлиёт гуфт хатсайрҳои нав дар пеш мебошанд. вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозии ҳаракати қатораи мусофирбарӣ аз тариқи роҳи оҳан миёни шаҳрҳои Душанбе ва Тошкандро ҳодисаи деринтизори мардум номидааст. яъне ки пас аз чандин муддатҳое ки марзҳо баста буданд ва инчунин роҳи оҳан низ баста шидагӣ буд, якумин бор поезд сафари мусофирбарии хича аз шаҳри Душанбе ба Тошканд ба анҷом расонид. яъне ки ғайри роҳи оҳан бо тариқи хатсайрҳои автобус метавонанд ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Узбекистон мусофиро сафар кунанд. қайд кардан мумкин аст ки дар як ҳафта як маротиба бо тавассути роҳи оҳан шаҳрвандон метавонанд ки ба Узбекистон сафар кунанд. яъне ки рӯзҳои душанбе соати 6:30 ба роҳ мебарояд ва рӯзи сешанбе соати 13:40 ба пойтахти Узбекистон ҳозир мешавад. аз шаҳри Тошканд бошад ҳар рӯзи сешанбе соатҳои 16:15 қатора ба сӯи Тоҷикистон сафар мекунад. ногуфта намуна нархи роҳкирои поезд аз шаҳри Душанбе ба Тошканд 370 сомона дар бар мегирад, яъне ки $35 мебошад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. тамошобинони азиз, ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки рӯзҳои наздик финали конкурса мо аниқ мекунем ва видеоша дар канал мепартоем, интизор бошен. чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай ва ҳамагӣ 90 донаи дига билет мондагиай. конкурси мо 30 дона приз дорад ки конвертҳои пулӣ арзанда мебошанд. нархи билета беҳад арзон кардагием 200 рубл. касе ки мехоҳад билет бихарад, картаи Сбербанк да сумтона бупартоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва метонем ки 1000 рубл партоен ба 1000 рубл 7 дона билеттон метиҳем. чектона қатъи номтон рақамҳои WhatsApp да равон кунен. мо то билетомона тамом накунем, финала намегзаронем. ба ҳамин хотир ҳаракат кунен, кам билет мондагиай. азизбек нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, аввалан раҳмат барои ҷавобҳотон. ман як савол дорам. ман 4 сол донишгоҳ хондам. вақти 5 курс шидан дар Россия омадам. ҳозир бирам вастанавид кунам, 5 курс мекунан ё ай 4 курсӣ сар мекунам. илтимос ҷавоб гардонед. яъне ки бе академически кардан агар ту донишгоҳа партоиву бирай ба Федератсияи Россия ё ба ягон ҷои дигар, дар ҳоле ки миёй вастанавид карданӣ мешай, як курс поён мехонӣ, яъне ки аз 4 курсӣ мехонӣ. Руслан нависондай: худованд нигаҳбонат Сорбон, ягон қонуни оиди иностранни студент бошад, ному нишонаша гӯй, ман ёфта хонам, илтимос. рости гап намедонам бародари азиз, вале ҷустуҷӯ мекунам, ягонта ки ёфтам дар барномаи дига, худо розӣ бошад, тавсият медиҳам. гибрид нависондай: акаи Сорбон, як савол. агар гражданин Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошад дар Тоҷикистон, вақте ки паспорти русский гирад, дар Россия ҳам хизмат мекунад? ҳамира ҷавобша мегуфтед. не бародари азиз, хизмат танҳо як маротиба мекунед. фарқ надорад, дар ҳар ки ҷое ки хизмат карден, аллакай аз хизмат озод мебошед шумо. раҳимзода нависондай: акаи илтимос ҳамин саволамда да коммент ҷавоб тешид. ҳамин ма 17 солаем. Тоҷикистон рафтанда да вернс дар кора ё ки не? бародари азиз, узри зиёд ки нав комментарията дидам ва дар ҳолате ки ту 17 солаи ба як ҷои дига сафар карданда да вернс доштан зарурӣ ва ҳатмӣ мебошад. Тураев нависондай: салом алайкум акаи Сорбон, акам ай 5 июл билет дора, 28 июл абрадам бо билет дора. карочи ҳамин муддата абла вағамаш намета, илтимос ҷавоб интизорем. не бародари азиз, ма чандин бора гуфтесам ки айни даъваткунӣ ба хизмат аллакай 1 моҳ мешава қариб ки буд шидагие.
умеҷон нависондаи салом ака, ма 20 октябр патента гирифтам. Якм бора метавонам продлит кунам, трудовой дорам. бале бародари азиз, касое ки трудовой договор доранд бо ҳамун ширкатҳо метавонанд ки беубур кардани марз патентҳои худшона продлит кунанд. Каримов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон, ма дар Россия бо донишгоҳ ҳуҷҷат супоридам бо роҳи заочнӣ, леки хониш сар шудагӣ не. Ма ба Тоҷикистон рафтан метавонам ё ки не? Бале бародари азиз, метавонӣ рафта. Боз як гапи дигарам фаромӯш накунед, касое ки шуъбаи ғоибона таҳсил мекунанд, вайҳо ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Малаев нависонда: ака салому алайкум, ҳамин касалӣ дошта бошӣ. Масалан, ма касали дил дорам. Ҳамира гуҷода чӣ хеле кунем ки ай хизмат озод мон кунам? Пешакӣ раҳмат барои ҷавобтон. То ҳатто метавонӣ ки дар военкомати ноҳиятон бирай муроҷиат кунӣ ва ҳамуҷада духтурои худшон ҳастанд. Аз духтур мегзарӣ ва дар ҳақиқат ки бемор бошӣ, ба ту ҳуҷҷати беморӣ метиҳанд, яъне ки военни билети нигоднӣ. умеҷон давлатов нависонда: салому алайкум бародар, як намуд менависонӣ ки тоҷикҳо бояд Россияро тарк кунанд, талхакаф мекунӣ одаморо. ҳеҷ гап нест. яъне ки ма дар номи видеом нависондагиам ки қарори нав тоҷикҳо бояд тарки Россия кунанд. барое ки қарори нав биромадагӣ буд, касое ки ҳуҷҷат надоранд бояд тарки Федератсияи Россия кунанд ва ин қарор тааллуқ дошт ба шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла тоҷикҳо. ва ногуфта намонад ки барномаҳои ма барои ягон миллати узбек ё қазоқ ё дигар нест, барои тоҷикҳо. ба ҳамин хотир ма ҳар чизе менависам, ма ҳақ дорам бародар. Назаров нависонда: салому алайкум ака, патенти ма 7 рӯз чи чек насупоридам. Патенти ма месӯзад, Тоҷикистон бирам везма маҳкам намекунанд. бале бародар, патенти ту месӯзад ва ма бисёр дар барномаҳо қайд мекунам ҳамин сухана ки ҳолатҳое мешавад дар аэропорт рейд мерава ва ҳолатҳое мешавад ки рейд нестай, вобаста аз ҳолат мебошад. ба ҳамин хотир ин чиза на ма гарантия дода метавонам, на як каси дигар. ҳама вақт бо эҳтиёт бошед. ба ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.